بازی سه‌خانگی GLS майбах бародари азиз, билетиш ровна 5800 дона мондагиай халос. بازی دیر شید، بازی نشید، بازی خیلی شید برادر عزیز، بیلت بازی ما موندگی بازی را ایسر اعلام میکنیم در این ویدیو. اکسیای کیا کپنج بالای خونه پدرکا با چند دونه بیلت 20 تا 25 تا نه با یک دونه بیلت کیا کپنج بالای خونه پدرکا رفتیم. دهم چیزلا ویدیو برآمد ایمی روزی نهم چیزلا ای همین ویدیو تا روزی 15 هم چیزلا را مرحمت چیست برای دستگیری شما با یک دونه بیلت کیا کپنج بالای خونه پدرکا شوه توی شوه. старти бозии сехонагии GLS майбах бародари азиз, хона дар бозӣ мекунад, кадом нафаре ки хонаро қабул накунад метавонад ҷош дар марҳамат шеринад. номи билета чӣ монем бародари азиз, кадом нафаре ки ҳозир як дона билет мегирад, номи билетша Парвиз Падешка мона, хонара мезанад кия капанҷ падарка, болои кия капанҷ 15000 сомон дига падарка. салому алейкум я бор дига бародари азизам, касар созаи хуб хуш омада ба канали ма Парвиз Ятимов. ҷонтон нагардам барои дастгирии мо бачаҳо. Ятаи лайк, ятаи комментария мемонем, сразу мегзарем оиди бозӣ. бозии сехонагии GLS майбах бозӣ чӣ шид бародари азиз, бозӣ нагзашта ба хотире ки билети бозӣ мондагиай, кадом нафаре ки моро мефаҳмад раҳмати калон. Гап ҳамардакиш таги 5800 дона билет мондагиай, имрӯз нҳам числай рӯзи финала дар ҳамин видео айсар эълон мекунем. старти бозии сехонагии GLS майбах нархи як дона билет 350 рубл ай Тоҷикистон 45 сомон. имрӯз нҳам числа бачаҳо видео баромад, рӯзи 15 числа 300% марҳамат ҷанбасти бозӣ. дар бозии шоҳҷоиза сехонага фората ёке ҷошда GLS майбах дута Mercedes 12 BMW GC BMW F10 кия капанҷ дар бозӣ нест, кия капанҷ болои хона падарка ай ҳамин видео. як бор хонаро тамошо кунед, даст шахшах мекунем оиди кия капанҷ рафтем. бародари азиз, хонаро тамошо карден, хона дар бозӣ мекунад, кадом нафаре ки мебиёяд хонаро махқул намекунад метавонад ҷошда GLS майбаха қабул кунад. кия капанҷ болои хона падарка чиста ба хотири дастгирии шумо ай ҳамин видео ай рӯзи 9 числа то рӯзи 15 числара кадом нафаре ки ба як дона билет ба ду дона билет мезанад фарқ надорад, болои хона кия капанҷ падарка и чиста ба охири билет омадагиай барои ҳамун аксияи кия капанҷ мондем. ровна 5800 дона билет мондагиай, рӯзи 15 числа 500% финал ай ҳамин видео то 15 числара кадом нафаре билет мегирад чекш айнаҳам то 15 мабоша, болои хона кия капанҷ падарка якта мегирад дута мегирад фарқ надорад. кадом нафаре ки 5 та мегирад ҳозир дута падарка, 10 та мегирад 3 та падарка ёки 3 билет бигирад 1000 рубл мешава. рақамҳои 340 WhatsApp душамести алиф шоти мегафон чектон апартем билетотон 1 минута мерава. обод бошем. 15 числа ҷанбасти бозии хона ё GLS майбах кия капанҷ то 15 числара болои хона падарка ба як дона билет, ман намегум 10 та бигире 5 та бигире, як дона мегире ду дона мегири фарқ надорад. главни числа нигоҳ мекунем. рӯзи 15 туй дар ин хона муборак шавад, шодии туёна бизалайкао 15 финал рафтем.